ассалому алайкум баодарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайф аст. Суроб ҳастам дар хизмати шумо. Дар навори имрӯза якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозори шаҳри Душанбе омода шудагӣ аст. Насиб кардагӣ бошад рӯзи шанбе ва бозор бо меъмори мошинои гуфтагии шуморо ба навор мегирем. Максиман лайкҳо қадр дастгирӣ мекунем. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман обуна шавен. ҳама рӯзаи нархи навои мошино дар Тоҷикистон бохабар мешавем. ва касое ки мошини фурӯшӣ доранд метавонанд дар ватсапи мо равон кунем. мо дар Инстаграм, дар Ютуб реклама мекунем мошинои шуморо. ва баодарҷон, дар магазини Автолайф аксия рафтааст. дар тамоми наводи маркаи мошинои шумо мо чихолу полик, палаткаози гарм шида барои болои мошинотона, масачкои донакӣ мисол ҳамаи варианта дорум. ватсап наменависем, каталога равон мекунем. зинда чихолуро бинен, даставкаш мекунем, мерава. ина бинен ки ин мошини худумда айнами чихолакои аликантаре оригинал задагим лабоиш мебина. ина роҳат мекуна кабад ҳамхел чихоло дар кор боша, медони хел гиҷо биё. ҳатман ба Автолайф биё, зиёдаи 200 намур ассортименти чихоло овардагим. саломат бошен, худованд меҳрабон ҳаматан нигаҳбон боша. дастгирро фаромӯш намекунем. широи нар мегзарем ба тамошои видео. Мухапем баодарҷоно, Camry D 2011 сол, 2010 сол. Объёми 7,5 қати, шеди цвети сафед чаи. ҳамаи навортора дора. Инҷа тонировка ҳамаш ҳастай. Мошинчара хахтон дар видео дидестен чӣ хеле ҳолаташ. Оз як салонша мегирам, тамошо кунед. ҳолати салонаш. Салон серияям. Якне чӣ хеле ҳолат. Коробка автоматай ҳамаи навортош кор мекунам. Мултирул дора. Старстоп ҳам дора. Оз ягай пеш мегирамаш. Санешам кор мекунам, ҳама чиш кор мекунам. Чордар электро. ҳолатш. Яке чӣ хеле. 138 та нархш. Бо муомила дора. Номери 101-01-70-70. ҳолатша хун дистем. чорта валоншам навай. Lexus ES 300 баодарҷоно, 2014 сол, вагон дастамошка утилизация кардагия. тамошо кунед салон. ҳамаи ҷо шозима мегирам. тамошо кунед, касои да маъқул мешаванд. номери якара мемонам, занг бизанед, яка барои шуморо пуртар маълумот мета. чорта валоншам навай. оз як салонша мегирам. ин ҳолати салонаш. чордар электрай, мултирул, обогрев, автомат, кондиционер ях, старстоп дора. 172,000 пробег дора. ҳолати салонша тамошо кунем. сидениё кожа. лукам дора. ина қафо мегирамаш, тамошо кунем. Якнем ҳолатча. ози ҳами хидмонда фақат ҳаямиё гирифтестан мошинои зурам. ҳастаку шумо дадай. қафо. нархи чанд ака? 250,000 бо муомила дора. номеро давом пеш наякан. 77-6-4. номеро якара ма мемонам, занг бизанед, касои да ки маъқул мешава. чорта балон ҳамаи навортош кор мекунам. мошин бекам будия. хайхтон дар видео бо пуртар дестемиш. оз ягай парама мегирамаш. ҳолати мошин. ина ишам баодарҷоно, филдер свети сафедаши 2017 соли вагона 1.5 гибрида.
тамошо кунед мошинчара чӣ қадар 138,000 сомон нархи ин мошин. 4 табаллонав свеча хахтун дидесин. Ҳуҷҷат ҳам утилизатсия ҳамаи чӣ дора. Дарод электрон бирун ҳамаи чиш бора. Автомата I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts. ина ҳолатш. Номеро карам. Бизар карам. Номеро акан 184 82 84 84. Ина ҳолатш. ҳолати мошинча. ҳар дашаями якае кадомш ки шумода маъқул мешавад занг бизанед. Яка бо барои шуморо маълумоти пурратар метавад. Хайна бухтун десен ҳолати мошинуро. Иш вагония 2017. Toyota Fielder баврдарҷоно 2014 сол вагониш. Тамошо кунед состояние мошина чӣ қадар 4 табаллонав свеча хахтун десен. Оз ман ҳамаи ҷои мошина камера мекунем тамошо кунед 120,000 нархш. Ина ҳолатш. Оз як салоншо мегирам тамошо кунед. Салони кожа 4 дар электро дора. Бе тарафа мултирул автомат. Кондиционер монитори заводской дора. 422 километр гаштаги. Якин сиденьюра чӣ қадар. Состояние лучши бародарҷоно. Ина пишифкора бинед чӣ қадар. Пишифкоида любой устода ака мега барам бинан мақсад мошинча чӣ қадар. Ина якин салона. Ёш кожаи байни шали камтара. Ина якин таш чӣ қадар. Уҷа тайровка дора ака? Ҳамаш солома. Утилизатсия ҳамаи чӣ кадагие фақат мегирӣ мошинчара ҳай мекунӣ. 175 та бо салон мекуниш. Ягай тарафам бигирамаш тамошо кунед. Хеле бисёри баврдорро ҳам филдероро гуфта буда инам барои шумо. номерои акарам ҳам мемонам занг бизанед касои даки маъқул мешавад. ҳамаи наворота дора мошин бе камбудия 984 82 84 84 номерои ака. Любой устода барем мега любой чида биненаш хайна ҳолатша дидесен худо. Чӣ қадар мошинча. Hyundai Avanti баврдарҷоно 2008 сол вагонш. Уҷа тайровка утилизатсия ҳамаи чӣ дора. Уҷатош ҳастай тайровка надора уҷат дора мақсад. 88,000 нархш. 8 4 дар электрай. Якнен ки салон кожаи зард. Мултирул автомат. Монитори Android дора. На ҳолатш. Касоида маъқул мешавад номерои акара мемонам занг бизанед қайтон номила мекунад. Хайхтон дар видео дидесен. Поликои Эва коврикам задагӣ. Не ягай қафо тамошо кунед ҳолати пеша бо хушрӯтар метавонад.
Ну, як состояние мужчин чара. چهار تا بالونشان نوای سویت سفید بسیار باردارای همی اوانتی خویش کردن این برای شما автомат номери ака 97 00 08 01 Hyundai Sonata бародарҷоно амагӣ дар Тоҷикистон 2 моҳ гаштагӣ мегака 2017 сол объем 2 тамошо кунед состояние машина свет чахахтон дидестин ҳуҷҷат тонировка ҳамаи чӣ дора чор тавалоншам навай ози ман ҳолат ча ҳамаи доша камера мекунем тамошо кунем касои дар кинофилм мешаванд номери ака ҳаст боз занг мезанед ди спортая турбо ози салоншо мегирем тамошо кунед чӣ хелак инек салонош кожа бекам будия нархш чанд қайра 155 000 сомон наворотош ҳамаш кор мекунад коробка автомат номерот 97 30 801 оз як ай пешам мегиремаш вагонай мақсад бекам будия пеш да соҳиби шитаги ба камера накем пеша